Ассалому алайкум, бо шумо ман, Боваддинхон Ҳоҷиев, ва ин барномаи Кид Шоу. Сарпарастони барнома мантухонаи Нури Маъруф, Кӯдакистони Арча ва ширкати Спей. Ҳамкори барнома фотозона Эванте. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Шумо нағзми? Ҳа, нағз. Шумо ки тоҷикӣ гап занем удобный ми ё русӣ? Тоҷикӣ. Тоҷикӣ. Шумо нағз? Ҳа. Идотон муборак шавад. Раҳмат. Имрӯз рӯзи 8 март, иди занҳо, модаро, духтаро. Раҳмат. Иди шумоям. Охир ба як тӯҳфа метиҳам шумо бе чест идатон. Номтон зе шумо? Аминахон. Аминахон. Аминахон чанд сола? 7. 7 сола. Эхе, шумо мактабхон? Ҳа. Беҳтар. Мактаби чанд мерид? Мактаби 4. Мактаби 4. Гимназия 4 или просто 4? Просто 4. 4. Куҷондаи? Чкаловсканда. Чкаловсканда. Хуҷандам, чунки 4 гимназия 4 ҳайде, медонистам. Имрӯз тайёр шуда омдед барнома? Зеҳо тайёр кардед? Стих. Стих. Ягон авқот тайёр кунда омдед? Не. Ҳами хеле инҷо условия ш не қизиқ хосиям бо авқот ада накурб негӯй. Хорошо, стишок. Стишок я про Катюшу знаю. Про Катюшу? Это Мы песня. изучали на 23 февраля Катюшу. А, это песня, да, есть такая? Да, Катюша? да. Вот давайте начнем с Катюши. Расцветались яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила, песню заводила про степного сисява орла, про того, которого любила, про того очень письма берегла. Гап нест, раҳматои калон. Шеъри зӯр. Ашёлишам ҳая, Катюша. Да. Зӯр. Иди 8 март ман имрӯз иди кимҳо номбар ка метавонедме? Иди ая. Иди аяҳо. Иди духтаро. Иди духтаро, очаҳо. Иди очаҳо. Очаҳо. Иди холаҳо. Холаҳо, аммаҳоям тӯри мебинам. Аммаҳо, ой хола. Хола. Ой холаам тӯри мебиёна. Иди баҳоям, иди ой холаҳо. Бо иди ким? Бо Духтарчаи майдча. Ҳа. Иди баҳоям. Духтарчаи майдача. Майдача, духтарчаи сар калонча. Иди ҳамошон. Беҳтарин. Модаратон бе аз ҳама тӯҳфи беҳтарин ба ӯйтон зе зе тӯҳфа кунед, ки гандаса хурсанд мешаванд? Деньги. Ух ты. Цветы, айфон. О, деньги, цветы. У вас уже, да, конкретно, да, есть? Косметику новую дорогую. Ух ты, косметика, iPhone. Водить в рестораны дорогие. Ох Цветы ты, покупать. Ох ты. Есть какой-нибудь подарок, который без денег? Без денег? Да. Ну, Она обрадуется. цветы. Цветы. Их тоже нужно покупать? Да. Да? Там тоже нужны деньги. Ну, можно просто сделать поделку для мамы красивую. Поделку. И стишок. Она не узнает, да, Сказать. поделку? Не, не узнает. Она же не знает, да? Не отличает поделку от оригинала? Нет. Нет, нормально. И стишок, да? Стишок, да. Бо чизе ами дастаки, масалан, хонаи уборка кунед, хурсанд мешавам? Да. Полный кори хонаи када патоед. Ана, ман хеле чизошо гӯед, бепул. Мумкин шумо пул тиям ё? Ам хеле шунаш мумкин ё маловероятно ме? Ну, не. Не, а? Ин кори ту мегӯям? И так када на кор мегӯям, ҳисоб. Не, хе намегӯ. Хе намегӯ. А чья должность вот ами уборки хона? Кори ки? Кори ая. Кори ая. Шумо дам. Дам Иногда я мегиред. помогаю. Иногда помогаете. По настроению ме? Не. Ҳа. Вая. Укотон. Овқатшо тайёр мекунам. О, шумо овқат тайёр ки метавонед ме? Вай ноншоно реза када мемонаму, тайёр када мемонам, об мерезаму, вайш обаша чапа мекунам, камакакша. Мегирам, мемонам, тухмоя тайёр када мемонам, колбасоя реза мекунам ва тарелкоя гифта мемонам. Шумо Посудоя мешум. Шумо ҳамаи готов киша мекунед, а? Реза ка мемонед ва ка дальше пухтанаш? А, этон. Ҳа. Беҳтарин, зӯр. Инам тонистан дар кор. Мӯр кас наметавонад. Да? Умею наггетсы жарить. Наггетсы. И я теперь яйцо. Зӯр. Шумо чанд сола гуфтед? 7 сола. 7 сола. То ҳамин 18 сола шудитона анча хебе кулинарный списк атон пур мешавад. А модаратон ягонта авқоти ҳамин зӯр тайёр мекардагишон ҳайме? Который шумо хиёлтон ёд гиред, ҳамино бо ин пухтана. Мурғ. А? Мурғ. Мурғи зӯр мепазанд. Чӣ окорочка мезеба? Мурғ. Мурғ қавридоқ. Чӣ ки мепазанд? Чӣ ябо гӯй, чӣ фаҳмем мо кон? Мурғам мемонам, аввал вай мекунам, ягон чиз вай мекунам, мемазама. Майонез как будто бы. Ва я ягон чиз меандозам, приправа, кажется. Аҳа, приправа чоки? Сони мегирану картошка реза мекунану, пиёз где ва я окорочка вай мекунам. Зӯр. Сони картошка реза мекунану, ҳама чиз рунашро меандозану, духовка мемонам ва мегиранд, ганда бамаза мешавад. Шумо ҳамуна хиёлтон ёд гиред. Помидор бо вай мекунам, меандозам. Ягон бо ҳаракат кард, дидид ме? Чо кард? Мурғ сӯхт чизе шуд? Не, мурғ нормальный пухт. Нормально. Красиво. Аҳа, красиво, но невкусно. Вкусно. Ани худатон. Не, они, а я еще вкуснее. Аҳа, не, аммо худатон ҳаракат кунед, зеш кам будӣ шуд. Чато намакаш кам мезе шуд. Намакаш кам бошад. Намакаш кам шуда сиёх. А так ҳама ҷош нормально. Зӯр. Хебе шанстон ҳай ёд гирифтам. Намакаша фаҳмӣ? Чӣ қадар меанзан? Чоттами, дуттами? Якта. Якта. Якта меанзан намак. Гап нест. Вот иди Наврӯз омдоса. Иди Наврӯз кай бе? 21-го? 21, да. Вот иди Наврӯз бе, с чем вы ассоциируете праздник Наврӯз? Ҳам праздники Наврӯз шояд ки ҳама зе мепазанд, муҳаллаҳо, хонаҳо, дега буроварда, калон када. Ош. Ошам ҳай. Бо. Шӯрбо. Шӯрбо. Возможно, шӯрбо мепазанд. Ҳозир ем дег бит зе авқото мешавад, ҳамаша мегӯем, сиёх. Шӯрбо, мастова. Мастова, дег ба калонка, это мастова. Сони ҳама ҳамсоя як коса, як коса. Су, ма? Можно суп и, Ха, суп. конечно же, шашлык. Можно Да, просто. Шашлик дег бе? Нет. Сал нашуда? Сал тӯл наомад. Сумалак может? Ну, Слышали? Сумалак мы готовим на кастрюле. Кастрюль бе, дег бе не вай. Вай авқоти дегборӣ не, да? Вай кастрюль бикадан дар кор. Да. Инҷо шӯрбо, мастова, ош. Мош гурунҷ, ош. Мош гурунҷ, ош, дег бе. Да. Вот сумалака? Шавла. А? Шавла. Шав... Це? Шавла. Шаула? Это что за блюдо? Это блюдо. Это блюдо, да? Так? Вот здесь шай. Картошка шай, гӯшта шай, мастова шай. Унту мечаспадаки. Шаула. Шавла. Называется шавла. Якум бошум досам ки. Может, вай шӯла? Да. А, шӯла. Шӯла гӯйд. Шӯла мошак, шӯла ҳая. А, шавла гӯйд. Шавил ки мегуфтем авқот. Хорошо. Вот сумалак ягон мехоҳед намешмо? Не, мне не нравится. Не нравится? Ой, вай расо фоидаш калонде. Дунушам витамино ҳай. Не, ман мехӯрам. Няня то мехӯрам. Сумалак обожает. Ҳар рӯз гирон мериду ҳамон чиз ки алдика, ҳа? Няня то ба ку сумалак беред намешавад хебе. Мана сумалак иди Наврӯз бе традиция, да? Еще все надевают что? В праздник Наврӯз? Праздник Наврӯз. Ҳама анҷомои чӣ хел мепӯшанд? Алас. Алас. Да. Шумо мактаботон пӯшта ягон выступать мекунед, ку? Ҳа? Мешавад мактаботон? Да. Вот праздник Наврӯз вам нравится? Да. Вот ҳамин ма, ҳамин ма ҳам не, ҳар дафъа, ҳамин ҳар моҳи март қариб 10 рӯз, 15 рӯзаш отдых ки мегузарад. Ҳамин одамои коргар як моҳ ойликшонро мегиранд. 15 рӯзаш не ки отдых. Ҳам бо ҳамин справедливо ме, честно ме, что пурра як моҳ ойлик мегиранд ваҳо. 15 рӯз не ки қавташ ба дам мегиранд. По-вашему, это справедливо или же честно? Честно. Чӯ? 15 рӯз ваҳо отдых мекунанд ку? Потому что на Рамазан. Имсол ку Рамазон фаромад. Иди Наврӯз. Иди Наврӯз. Честно, И хебе. на Новый год. 15 рӯз отдых кунанд, яке ҳама ойлика гиранд, ин чиз тӯғрӣ. Ҳамин қисол кор кун ку? Тӯғрӣ, гап нест. Сони ҳамин мардҳове ягон маслиҳат додан дар кор, пулошон набошад, занҳо ҳамин 8 март ба ҳамин ид ба зе тӯҳфа кунанд? Какой-нибудь подарок без денег. Без денег? Да, пулошон нест, чоп кардан бигиранд, вау ҳамин вау маслиҳат дар кор даст. Можно идти на улице, красивые цветы спросить у кого-нибудь. Ҳа, рафта кун пуста вай кунанд, ҳатто И гулти. Открытую. Открытку. Открытку. Нарисовать. Открытку нарисовать. И написать. Зӯр, худошон. Поздравляем тебя с 8 марта, мамочка. Хорошо, зӯр идеи. Открытка бо чӣ кардан мумкин? Еще можно цветы сделать. С Из помощью цветной бумаги. Из цветных бумаг, зӯр. Ина еще? Еще можно сделать, собрать просто ромашки. Хорошо, не аваи гул буроида кун, беғараз гул зе када зе када мумкин бо, по-вашему? Можно все дела по дому сделать. Ух ты, ана як рӯз мардак полный кори хона кунад, беютон мардако роз мешам ин чиз ба як рӯз дароз кор ба нарафте, авқота Не, кунам. Кор рафтанда ко. Ва кор биравам, бу омда авқот пазам, бу уборка кунам. Ман товая ақлы мепазам. Шумо пухта метонед, шумо успеть мекунед. Ҳа. Мардако успеть намекунад, да, ин кори вай успеть намекунадиги. Якта маслиҳатомо ҳамина хебе, ҳама корҳои хонаи каде. Прическа, чангоя гифта. Ух ты, гап нест, тӯпалангои покиде. Ҳа, тӯпалангои покада, чангоя покада, хонаи хушрӯй када, гулоя гулова об дода. Зӯр, маслиҳати зӯр. Ҳама мардако инсибе розӣ мешавам, намедонам, лучше қазбе ягон одам пул гифте гул мехӯрдига. Шумо бо ягон ман барнома таҳрир кардам, дидми? Вы ведете какой-нибудь, ман шунидам, инстаграм ба шумо активно кор мекунед, блог мебаред, ҳамхел? Какой блог вы ведете в инстаграме? Я хотела вчера снимать. Этот брат мне принес такой красивенький один для гель для душа, один, чтобы для рук. О, ҳамина реклама кунтон накор будме? Ух ты, вы даже рекламу берете, молодец, алка уже продвижение, гап нест. У вас есть бабушка? Да. Есть ее номер телефона у вас? Знаете номер? Она спит. Она спит? Может, разбудим, попытаемся разбудить? Нет. Сейчас же уже почти 12 часов. Ну, не Может, знаю. она уже бедор шудагими. Ана ин гул, ина шумо модаратон ба иҷа мана очитон мебаред. Тогда номершам телефон мекунем, а вот. Поздравьте свою бабушку и от имени Кит Шоу. Алло, очаҷон, шумо нағзми, дурустми? Ассалому алайкум. Алейкум ассалом, бачам, нағзми, дурустми, хайрин, кабу кадом номер? Ман ман мо шоланда шудем ваянда передачанда. Я вас поздравляю с 8 марта, живите счастливо. Раҳмат, ҷонам, раҳмат. Туям табрик. Раҳмат, очаҷон. Ман шумо гул гиром мерам. Майла, ҷонам, раҳмат. Ҳеҷ гап не, очаҷон, майлаш, хайр. Майлаш, хоб, ҷонам. Майли. Майли. Як гап нест, қандаше занад, ана хурсанд шудан ё бедор кардид ахо бисёр, гап нест. Шумо раҳматои калон, имрӯз барномада иштирок кардигитон бе. Ягон кас боз салом мерасондиг бошед, марҳамат. Киме салом мерасонед? Ягон o'toqotон биме? Ну, может быть, на Махинос. Она старше. А, хорошо, вот, пожалуйста. Махинос. Передаю привет с передачи Передаю Кит Шоу. привет с передачи. Молодец. Спасибо вам еще раз. Еще раз поздравляю с Спасибо. праздником. Спасибо вам за участие. Пока. Вам тоже. Пока. Сарпарастони барнома мантухонаи Нури Маъруф, Кӯдакистони Арче ва ширкати Спей. Ҳамкори барнома фотозона Эванте. Агар хоҳед, ки фарзандони шумо низ дар ин барнома иштирок кунанд, пас ба ин рақам занг занед. Бо шумо будам ман, Баҳоваддин Хоҳонҷиев, ва ин буд барномаи Kids Show. Хайр, то боздид.